Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 315 дар Канада ба анҷом расид, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир чемпиони вазни нимёна Белол Муҳаммад зидди довталаб Ҷек Делла Мадалена ҷангид ва ин муҳорибаи онҳо тамоми 5 раунд идома дода ба фоидаи Мадалена ба анҷом расид. Ҳамин гуна Ҷек Делла Мадалена бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда чемпиони нави вазни нимёнаи UFC шуд. Дар ин навор реаксияи Ислам Махачев дар ин муҳориба, суханҳои Мадалена оиди ҷанг бо Махачев, натиҷаи дигар муҳорибаҳои ин турнир ва ҳамчунин дар давоми навор мегӯем ки муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар куҷо тамошо карда метавонед. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Бояд гуфт ки муҳорибаи Белол Муҳаммад ва Ҷек Делла Мадалена муҳорибаи хеле дурахшон шуд, ки бисёриҳо чунин муҳорибаро интизор набуданд ва ин муҳориба беҳтарин муҳорибаи турнири UFC 315 шуд, ки UFC ба Белол Муҳаммад ва Ҷек Делла Мадалена $50,000 бонус доданд. Ва дӯстон, чӣ гуна ки медонем, Ислам Махачев ин муҳорибаро бо диққат тамошо кард ва баъди анҷоми муҳориба чунин суханҳо навишт: вақти дар ду вазн чемпион шудан омад, иншааллоҳ рафтем, навиштааст Махачев. Ана Ҷек Делла Мадалена бошад оиди муҳориба зидди Ислам Махачев чунин суханҳо гуфт: UFC гуфтанд ки Ислам Махачев барои камарбанди вазни нимёна меҷангад. Агар ки имрӯз ту ғолиб шавӣ, дар ин бора чӣ мегӯӣ? Фикр мекунем ки ин визови беҳтарин аст. Ӯ якум рақами панфу панда аст ва ман қасдии волкро аз ӯ мегирам. Ва дӯстон, баъди ин суханҳои Мадалена, Махачев ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ту волк нестӣ, ман ба ту сатҳи дигарро нишон медиҳам. Камарбанди маро тоза нигоҳ дор, навиштааст Махачев. Ва дӯстон, бо эҳтимоли калон мо шуморо муҳорибаи Махачев зидди Мадалена дар вазни 77 кг барои камарбанд интизор аст. Чӣ гунае ки мебинем, ҳар дуи ҷангваро розианд. Акнун танҳо анонси расмиро аз ҷониби UFC интизор мешавем. ҳамчунин дӯстон, дар ин турнир Жозе Альдо бо Айман Захаби вохӯрд, ки дар муҳорибаи хеле наздик бо қарори доваро мағлуб шуд ва баъди муҳориба эълон кард ки карьераи худро ба анҷом мерасонад. Мо ба ин легенда миннатдории худро барои чунин карьераи зебояш мерасонем ва ба ӯ дар фаъолиятҳои наваш барор хоҳонем. Боз дар ин турнир Бенуа Сен-Дени баромад кард, ки рақиби худ Кайл Преполецро дар дуюм раунд бо тариқи усул шикаст дода ду мағлубияти худро аз Дастин Порие ва Ренато Майкано маҳкам кард. ҳамчунин дар ин турнир Бекзод Алмахан баромад кард, ки дар оғози якум раунд рақиби худ Бред Катонаро ба нокаут равон кард. ҳамаи ин муҳорибаҳоро дӯстон дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. Хонободу сарбаланд бошед.